мехостем ки дар ҳақиқат ҳамин ҷавоное ки ҳозир мо бисёр такя мекунем ҳамин ҷавоно бисёртар ҷавоное ки таваллуди 80 ин тараф буданд масалан то соли 90 ман фикри шахсии ман ки камтар саводшон суст шуд ва дар ин байн як вакуумам шиданаш мумкин вакуум байни ҳамин ҷавоное ки масалан бояд ки дар корҳои масъулиятнок кор кунанд кам ба назар мерасад. Ба назари ман ҳамин аст. Бисёри ҷавоно Россия коркунӣ мераванд, мигратсия мекунанд, Россия коркунӣ мераванд барои як вақте ки бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавед, ягон ҳарф ба калимаи русӣ намедонанд. Масалан фикр кунед ки ба як давлати дигар меравад, на қонуношо медонад, на забоншо медонад. Барои ҳамин чӣ хеле ки бихоҳанд истисморшон мекунанд, истифодашон мебаранд, маошшон наметаҳанд, сабаби ҷангу ҷанҷолу сабаби кимчи сабабу шуданашон мумкин аст. Ба ҳамаи роҳ кашидан мумкин онҳоро. Агар як гурӯҳи террористида баафтанд масалан баёро вербовка карда гирифтан бисёр осон аст. таҳлили муайян ман ҳоли вохӯрдагӣ нестам ки таҳлил бошад ки масалан дар як сол ҳамин чандта студент мактаби олиро хатм мекунад ва дар куҷо онҳо ба кор мераванд, чандта ҳамин кор мекунад, чандта бекор мемонад. оё ҳамон тартибе ки пеш буд ба тариқи роҳхат ба кор равон кардан ҷавоно баъди хатми масалан мактабҳои олӣ ҳаста ё неста, ман ин чизо ростига гуфта наметавонам. Система алиф шудааст ку ман ҳамин тартиби даъват чӣ хеле ки давраи шӯравӣ буд ҳамон хел давом дорад. То ҳозир ҳам баъзе фактҳо мо мешунавем, баъзе фактҳое ки ба тариқи маҷбурӣ гӯё мекапанд ҷавоно бояд ки ба ихтиёри худшон бираванд. Барои ина чӣ кардан ҳамин ягон консепсияи чӣ хел бигем военно-патриотическое воспитание ташкил кардан дар кор. Соли 2018 албатта ҳамин вазъияти мо ҳам вобастагӣ дорад аз вазъияти байналхалқӣ. Масалан агар дар Сирия ба ҳамон терроризми байналхалқӣ зарбаи сахтам расонда бошанд, дар ҳақиқат ҳастанд гурӯҳҳоеш ки бо ба дигар воситаҳо ба дигар чиз ба тарафи ҳамсояимон биён Афғонистон. Чун азбаски ҳоло ҳам дар Афғонистон тинҷӣ ба пуррагӣ нест. ҳоло ҳам мебинем ҳар рӯз қариб теракт шуда истодааст, мардуми бисёр ба ҳалокат расида истодаанд ва баъзе ҳамон гурӯҳҳо дар ҳамин ҷо ҷамъ шуданашон мумкин аст. Агар ин гурӯҳҳои ки Дииш мегӯем агар онҳо дар Афғонистон ҷамъ шаванд, ин фикри ман, фикри шахсии ман аст ки агар бо Толибон ҳамкорӣ кунанд дар ҳақиқат хатар доранд.